Табаддулот дар Тоҷикистон. Паси боздоштҳои пурсару садо кӣ истодааст? Каталоги либосҳои миллӣ пешниҳод гардид. ба мактабҳои Тоҷикистон рӯсҳо меоянд. ҳам қонунгузор замина ва кафо 12 июл ҳуқуқшиноси маъруф ва муовини якуми раиси ҳизби социал-демократии Тоҷикистон Шокирҷон Ҳакимов барои бозпурсӣ ба прокуратураи генералӣ даъват шуда, дар он ҷо боздошт гардид. манбаи наздик ба сохторҳои давлатӣ бо шарти ифшо нашудани номаш ба озодӣ иттилоъ дод, ки Шокирҷон Ҳакимов дар доираи тафтиши парвандаи собиқ раҳбари ҳизби демократӣ ва собиқ вакили парлумон Саидҷафар Усмонзода дастгир шудааст ва ҳоло дар боздоштгоҳи муваққатии шаҳри Душанбе қарор дорад. معمولا هم ببینید هر کسی از اینایی که یک کمی پروندهشون بتونه مهر مخفی میزنن تمام هیچ کس هم نمیدونه که در داخل چی گذشت چی میشود. ёдрас мекунем ки дар як моҳи охир дар Тоҷикистон чандин шахсиятҳои маъруфи собиқ ва кунунии сиёсӣ аз ҷумла Саидҷафар Усмонзода, Ҳамроҳхон Зарифӣ ва Акбаршоҳ Искандаров боздошт шуданд. инчунин тибқи маълумоти манбаъҳои гуногун тақрибан 50 нафар аз собиқ аъзоёни ҳукумат ва фаъолони мухолифат бозпурсӣ шуданд, ки миёни онҳо собиқ вазири корҳои дохилӣ Ёқуб Салимов ва собиқ фармондеҳи мухолифин генерал Саламшоҳ Муҳаббатов низ буданд. қаблан прокуратураи генералии Тоҷикистон хабар дода буд, ки Саидҷафар Усмонзода бо гумони кӯшиши ғасби ҳокимият дастгир шудааст. барои амалӣ кардани нақшаи ҷиноятии худ Усмонзода тарафдоронашро аз табақаҳои гуногуни иҷтимоӣ дар дохил ва хориҷи кишвар ҷалб карда, аз намояндаи яке аз кишварҳои хориҷӣ $10 миллион талаб кардааст, то мардумро ба эътирозҳо бархезонад. гуфта шудааст дар эълони расмӣ паҳншуда. Усмонзода Саидҷафар Усмон ва дигарон бо моддаи 306 қисми 2 банди В Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон ки кирдори ҷиноятиро барои бо зӯроварӣ ғасб намудани ҳокимият муқаррар менамояд, мавриди тафтиши пешакӣ қарор дорад. намояндагони мухолифини тоҷик ва коршиносон дар бораи рӯйдодҳои ҳозира фарзияҳои гуногун иброз доштанд. мухолифин ин рӯйдодҳоро ҳамчун ҷудоии элитаҳо ва муноқишаҳои байни кланҳо дар дохили кишвар муаррифӣ карданд. Шарофиддин Гадоев, муовини раиси Паймони Миллии Тоҷикистон, ки аҳзоб ва ҳаракатҳои мухолифинро дар хориҷ муттаҳид кардааст, дар мусоҳиба бо хабарнигорон дар бораи нақши генерали рус, ки гӯё ба Саидҷафар Усмонзода пешниҳод кардааст, ки вазифаи раҳбари ҳукумати навро ба дӯш гирад, изҳори назар кард. ба Саидҷафар Усмонзода пешниҳод карда мешавад, ки чӣ мешавад, ки шумо ҳукумати навро дар Тоҷикистон роҳбарӣ кунед. ҳамин тавр Гадоев амалҳои Саидҷафар Усмонзодаро шарҳ дод. корманди илмии маркази Карнеги Берлин оид ба омӯзиши Русия ва Авроосиё Темур Умаров ба имконияти табаддулоти давлатӣ дар Тоҷикистон шубҳа дорад. ба гуфтаи ӯ, диктаторҳо бо роҳи пешоварии чунин иттиҳомот аксаран аз шахсони номатлуб ё аз онҳое ки барои давлат хатарноканд ё онҳое ки дорои маълумоти муҳим ё махфӣ мебошанд халос мешаванд. дар ин ҷо эҳтимолияти зиёд аст, ки як созишнома вуҷуд дошт, ки онро амалӣ кардан муяссар нашуд ва аз ин рӯ Усмонзода, ки ҳамеша ба режими Эмомалӣ Раҳмон вафодор буд, дигар лозим нашуд, мегӯяд Умаров. ҳамчунин ӯ бар ин назар аст, ки ба манфиати Москав нест, ки суботи Тоҷикистонро зери хатар гузорад ва Раҳмонро, ки кайҳо боз Путинро мешиносад ва ба ӯ дар сатҳи кофӣ эътимод дорад, иваз кунад. агар диққат кунед, ҳамаи ин парвандаҳои ҷиноятӣ аз ҷониби прокуратураи генералии Ҷумҳурии Тоҷикистон, махсусан аз ҷониби прокурори генералӣ Юсуф Раҳмон, ки қудои президент Эмомалӣ ва мутаносибан узви оилаи калон мебошад, оғоз шуданд. бо гузаронидани чунин боздоштҳо ва ҳабсҳои пурсару садо, прокурори генералӣ пеш аз ҳама садоқати шахсии худро ба оила нишон медиҳад ва дар баробари ин мақоми ниҳоди худро таҳким мебахшад. онро дар байни дигар мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ, Кумитаи давлатии амнияти миллӣ ва вазорати корҳои дохилӣ ба нақшаҳои асосӣ мебарорад. бешубҳа Юсуф Раҳмон ният дорад ба ҳайси яке аз шахсиятҳои калидӣ ба ҳукумати нави Рустами Эмомалӣ ворид шавад, гуфт манбаи хабарҳо аз Душанбе. мо барои чӣ бо муҳри махфӣ тафтиш мекунем? мо ӯҳдадор нестем, ки ба ин саволи шумо ҷавоб диҳем.
кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон намунаҳои либосҳои миллиро ки ба духтарон ва занон тавсия дода мешаванд намоиш дод. қаблан дар кумита изҳор доштанд ки лоиҳаи либосҳои миллӣ ҳам анъанаҳои миллӣ ва ҳам воқеиятҳои замонавиро ба назар хоҳад гирифт ва ин лоиҳа на танҳо барои занон балки ин дафъа барои мардон низ таҳия хоҳад шуд. хабар медиҳад Азия плюс. ифода кардан, нигоҳ доштан, амун одобу рафтору либоси шарқиёнаи мардуми худ бояд ки дар мадди аввал шавад. ҳукумати тоҷикистон зиёда аз 10 сол аст ки кӯшиш дорад ба занони тоҷик як нав намунаи либоси миллиро таҳмил кунад. ҳадафи асосии ҳамаи ин амалҳо аён аст: кӯшиши иваз кардани либоси исломӣ бо либоси миллӣ. ҳамзамон воситаҳои асосии татбиқи ин нақшаҳо кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, кумитаи оид ба корҳои дин, танзими анъана ва ҷашну маросимҳои миллӣ, инчунин вазорати фарҳанг, вазорати маориф ва илми тоҷикистон ва шӯрои уламо мебошанд. خداو رسول را در دل پرستنده کار، نه در سطر و نه در حجاب و نه در سله کلان و نه در ریشی دراز و نه در جلکی دراز. қобили зикр аст ки рӯзи 8 майи соли ҷорӣ маҷлиси намояндагон маҷлиси олии тоҷикистон ба қонун дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳо дар ҷумҳурии тоҷикистон тағйирот ворид кард ки манъ кардани воридот, фурӯш ва пӯшидани либосҳое ки ба фарҳанги миллӣ бегонаанд, инчунин манъи идгардак, сайру кӯдакон бахшида ба ҷашнҳои иди Рамазон ва иди Қурбонро дар бар мегирад. баъди қабул шудани тағйиротҳо ва ҳатто бидуни интизори қувваи қонунӣ гирифтани онҳо дар ҳамаи минтақаҳои кишвар рейдҳо ва боздошти занон дар либосҳои анъанавии исломӣ оғоз шуд. рейдҳо дар бозорҳо, дар беморхонаҳо ва дар шаҳрҳои калон дар кӯчаҳо гузаронида мешуданд. гурӯҳҳои корӣ барои гузаронидани рейдҳо ва суҳбатҳои фармондадиҳӣ ташкил шуданд ки дар онҳо донишҷӯён ва кормандони буҷавӣ аз ҷумла дар асоси маҷбурӣ ҷалб шуданд. рейдҳо тақрибан 3 ҳафта идома карданд ки дар ин муддат миёни аҳолӣ норозигӣ афзоиш ёфт ва дар шабакаҳои иҷтимоӣ муҳокимаҳои пурҷӯш ва изҳори норозигӣ қатъ нагардид. ҳанӯз рӯзи 19 июн маҷлиси миллӣ маҷлиси олии тоҷикистон тағйиротҳоро ба қонун дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳо тасдиқ кард ва 20 июн хадамоти матбуоти президенти тоҷикистон хабар дод ки ӯ дар маҷмӯъ 35 қонунро имзо кардааст ки ба ҳифзи арзишҳои аслии фарҳанги миллӣ, пешгирии хурофот ва афсонаҳо, исрофкорӣ ва зиёдаравӣ дар баргузории ҷашну маросимҳо, баланд бардоштани маънавият ва сатҳи иҷтимоиву иқтисодии мардуми Тоҷикистон, инчунин ҳифзи ҳуқуқ ва озодиҳои кӯдак, таълим ва тарбияи кӯдакон дар рӯҳияи башардӯстӣ, ифтихори ватанпарварӣ, эҳтиром ба арзишҳои миллӣ ва умуми башарӣ равона шуданд. пас аз он ки олимон ва воизони исломӣ аз тамоми ҷаҳон амалҳои режими тоҷикро маҳкум карданд ва баъзе аз воизони машҳури форсизабони Афғонистон ки дар Тоҷикистон низ шинохта шуданд, ҳатто ба режими Раҳмон ҷиҳод эълон карданд, мақомот ба андеша омаданд ки чӣ тавр вазъиятро рафъ кунанд. барои ин онҳо рӯҳониёни ҳукуматиро ҷалб карданд. ба ин тартиб раиси шӯрои уламои Тоҷикистон Саид Мукаррам Абдуқодирзода тағйиротҳо ба қонун дар бораи манъи либоси бегонаро ҷонибдорӣ кард ва изҳор дошт ки либоси миллӣ низ бояд ба меъёрҳои исломӣ мутобиқ бошад. мардуми тоҷик либоси махсуси худро дорад, мардуми араб низ либоси махсуси худро дорад. ҳар як миллат либоси махсуси худро дорад ва дар баробари ин меъёрҳои шариат риоя мешаванд. ин муҳим аст, дигараш муҳим нест. зарур нест ки ба либоси бегона пайравӣ ва тақлид карда шавад, изҳор дошт раиси шӯрои уламо. ҳамзамон марҳилаи фаъоли рейдҳо муваққатан қатъ гардид ки дар натиҷа вазъият каме ором шуд. бо вуҷуди ин ба назари нозирон чунин аст ки режим таслим нашуда, балки як манёври тактикӣ анҷом дод ва комилан манъи ҳиҷоб дар Тоҷикистон ин танҳо масъалаи вақт мебошад. ва мутаассифона ҷаноби муфтӣ ҳам гуфтанд ки либоси миллии имрӯзаи мо куллан мутобиқи шариат аст. мутаассифона ин дуруст нест, зеро ки чуноне ки мо меъёрҳои шариатро баён кардем, талаботи шариат бояд куллан сатри ҷисми зан ба ҷуз рӯ ва дасташ пӯшида бошад
ولی امروزه نمونه ها رو من همه اش رو دیدم، مشاهده کردم که آنها همه گردن و پیشی بر کشاده هستند. مویسری زنها هم مویهای پیش و هم در بر همه جا کشاده هستند. همچنین اکثریان یا کلان همه لباس ها آستین کلته هستند که دستان زنها نمایان است و این با معیارها و طلبات دین مبین اسلام جوابگو نیست. وزیر معارف و علم جمهوری تاجیکستان رحیم سعیدزاده در نشست مطبوعاتی 26 ایول به روزنامه‌نگاران خبر داد که در مؤسسه‌های تحصیلاتی عمومی کشور عین زمان نارساگی 2670 آموزگار به قید گرفته شده است. با گفته او این رقم به آخر سال تحصیلی گذشته تعلق دارد و ممکن است با آغاز شدن سال تحصیلی نو تغییر یابد. معلوماتی دقیق درباره مقدار آموزگارانی که در تاجیکستان کمچینند پس از 1 اکتبر معلوم می شود. با موافقه حکومت و مؤسسه های تعلیمی 2170 دانشجوی کورس آخری دانشگاه ها، فاکولته های آموزگاری سفربر کرده شدند. همه آنها به کاری موقتی شروع کردند. اظهار داشت او. هر سال به ما از شعبه‌های معارفی شهرها و ناحیه‌ها درباره نارسایی آموزگاران برای سال تحصیلی آینده خبر می‌رسد. بعضی‌ها به نفقه می‌برایند، بعضی‌ها به رخصتی حاملگی می‌روند و غیره. با در نظر داشت این ما به خلاصه آمدیم که به ما 4300 آموزگار لازم است. شرح داد وزیر معارف. از تاجیکستان رفتن آموزگارا این کم بودن سطح معاش معلمان در مکتب‌ها است. متخصصان برانند که نارسایی آموزگاران در مؤسسه‌های تحصیلاتی عمومی با سبب مزد پست مهنتی آموزگاران به عمل آمده است. معاش میانه آموزگار در تاجیکستان از 1200 تا 1500 سومانی 110-140 دلار می باشد. برای مقایسه تا ماه اکتبر سال 2023 معاش آموزگار در کشورهای منطقه چنین بود: تاجیکستان 75-115 دلار، ترکمنستان 180 دلار، قرغیزستان 200-350 دلار، قزاقستان 300-680 دلار، ازبکستان 300-820 دلار. در 10 سالهای اخیر هزارها آدمانی با استعداد و با فرهنگ کشور را ترک کردند. متاسفانه تا حال این روند ادامه دارد که نتیجه آن ضرر بزرگی معنوی و ذهنی است که به رشد استوار کشور مانع ایجاد می‌کند. علاوه بر معاش نهایت پست، سبب‌های اساسی فراری ذهن‌ها، سطح بلند بیکاری و نداشتن امکانیت پیدا کردن کار شایسته یا شغل سودمند، وزنینی شرایط کاری، مناسبت درشت راهبریت مؤسسه‌ها، نبودن امکانیت برای پیشرفت کسبی میباشند، گفت سابق راهبر خدمات مهاجرتی تاجیکستان و کارشناس مسائل مهاجرت انور باباев در مصاحبه با آزیا پلюс. Вызывает большое сожаление, что молодое поколение и люди среднего возраста, имеющие ученую степень, интеллектуальный потенциал, тоже выезжают. همزمان چند پیش درباره رسیدن گروهی نوی آموزگاران روس به تاجیکستان خبر داده شد. آنها در دایره برنامه آموزگاری روس در خارجه در جمهوری فعالیت خواهند کرد. در این باره در نشست مطبوعاتی معاون اول وزیر معارف و علم تاجیکستان جمشید جورازاده خبر داد. او یادآور شد که این یک لایحه مشترک وزارت‌های معارف هر دو کشور میباشد. طبق این برنامه آموزگاران روس 1 سال در مکتب‌های تحصیلاتی عمومی تاجیکستان فعالیت می‌کنند و به وطن برمیگردند. در برابر این ما با درخواست فرستادن آموزگاران بیشتر به جمهوری مراجعت کردیم. اظهار داشت جورازاده. Искренне признательны вам, уважаемый Эмомали Шарипович, за внимательное отношение к русскому языку в Таджикистане. برنامه آموزگاری روس در خارجه از سال 2017 عملی می شود. در سال خوانشی 2023-2024 در 15 مکتب تحصیلات عمومی کشور 76 آموزگاری روس تعلیم می دادند و در سال آینده نقشه است که برای تعلیم دادن خوانندگان تاجیک زیاده از 100 آموزگاری دیگر جلب خواهند شد. Работа с российскими коллегами для нас и большая честь, мы этим гордимся. Русская по национальности? Ксюш, ты русская? Ксения, ты русская? Не знаю, у меня мама таджичка, а папа русский.